Ахтарон дар само мисли инсонҳои наҷиб зиндагӣ мекунанд ва умри абадӣ меёбанд. Ӯ низ мисли ахтарони ҷовидон ҳаёти ҷовидона ёфт ва тимсоли ҷавонмардиву паҳлавонияш миёни ҳаводорони варзиш маҳбубият пайдо кард. Бахти ӯ хеле барвақт тулӯъ кард ва хаёли тақдир ба рӯяш хандиду ӯ бехабар аз хеш ба пайроҳои орзуҳои ҷавонӣ қадам гузошт. Хеле барвақт, даме ки дар зодгоҳаш ба тамошои маъракаҳои мардум мерафт, шефтаю шайдои гӯштингирию паҳлавонӣ шуд. Акнун ӯ гӯё дар самои орзуҳои хеш сайр дошту аз дидани часпу талоши паҳлавонони ҳалукаандоз дилаш лабрези шодию фараҳ мегашт. Меборид ки зодаи Тоҷикистони маҳбуб аст, диёре ки ба олам мардони номвару паҳлавонон ато намудааст. Ӯ оқибат шефтаи майдони паҳлавонӣ шуд, майдоне ки ӯро аз як деҳаи дурдасти кӯҳистон ба шоҳроҳи бузурги варзишӣ бурд ва номашро ба ҷаҳониён ошно намуд. Вақти Хоҷазода Беҳрӯз ба толори варзишӣ мо бо ҳамроҳи бародараш омад, аз рӯзи аввали тамрин аллакай дар чеҳраи ҳамин кӯдаки хурдсол намоён буд, ки ҳамин бача нисбати бародараш, нисбати он шогирдоне ки дар инҷо таҳсил мекарданд, яъне ки ҳамин зеҳни фаҳмишаш, он амалҳо, он ҳаракатҳое ки ба он кас мо вазифадор мекардем, ба хубӣ, ба пуррагӣ пеш аз ҳама, яъне ки иҷро мекард. Мардуми мо аз қадимулайём ба гӯштингирӣ шавқу рағбати зиёд доранд. Ин завқу шавқ ва машғулият асрҳои аср аз насл ба насл мерос мондааст. Аксари маросимҳои шодиву сурур ва тантанаҳо ҳатман бо баргузории ин суннати миллӣ доир мешавад. Бар зами ин шароит ва иқлими кӯҳистон одамони шуҷоъу чобук, қавитан ва меҳнатдӯстро тақозо мекунад, зеро чунин афрод метавонанд ҳама гуна душвориҳоро паси сар намоянд ва дар ҷомеа мавқеи хоса касб кунанд. Аз ин лиҳоз паҳлавонон дар байни халқ обрӯи эътибори хоса касб карданд. Ҳар як деҳаи кӯҳистон бо номи паҳлавонони худ ифтихор дорад. Дар деҳаи ҳушёрии ноҳияи Варзоб низ ҷашни оламафрӯзи Наврӯз бо шукӯҳу шоҳмати хоса таҷлил мегардад ва ин раванд дар замони соҳибистиқлоли кишвар беш аз пеш вусъат ёфт. Ҳангоми баргузории ин ҷашни фархунда бо иштироки наврасону ҷавонон ва паҳлавонони шинохтаи ҳамсоядеҳҳо ҳатман мусобиқаи гӯштингирӣ доир мешавад. Беҳрӯз ҳам дар мусобиқаҳо бо ҳамсолони худ қувваозмоӣ мекард. Ин раванд дар дили ӯ муҳаббати варзишгари касбӣ шуданро бунёд намуд. Беҳрӯзи Хоҷазода фарзанди чоруми оилаи Хоҷаевҳо мебошад. Бародар ва 4 хоҳар дорад. Бародари Беҳрӯз феълан корманди ҳифзи ҳуқуқ мебошад. Модараш Мавҷигул Хоҷаева хонанишин ва ба тарбияи фарзандон машғул аст. Саъдулло Хоҷазода падари Беҳрӯз дар мақомоти ҳифзи ҳуқуқ фаъолият мекунад. Беҳтарин натиҷаи ӯ чемпиони ҷаҳон аз самбо гардидааст. Донишҷӯи донишкадаи тарбияи ҷисмонӣ мебошад. Устоди варзиши дараҷаи байналмилалӣ аст. Ӯ чемпиони ҷаҳон соли 2017 дар Федератсияи Россия, барандаи медали тиллоҳ дар бозиҳои шаҳри Ашхобод мебошад. Чемпиони Тоҷикистон аз гӯштии миллӣ дзюдо самбо дар соли 2017 гардидааст. Зери роҳбарии Садриддин Обидов тамрин намуда ба мусобиқаҳои дар пеш истода омода мешавад. Мо ҳамроҳи Беҳрӯзҷон дар мусобиқаи ҷоми ректори Донишгоҳи миллӣ, ки он вақт дар курси панҷум таҳсил мекардам дар Донишгоҳи миллӣ, ва Беҳрӯзҷон донишҷӯи бахши аввали факултаи тарбияи ҷисмонӣ ва варзиши Донишкадаи тарбияи ҷисмонии Ҷумҳурии Тоҷикистон ба номи Шодравон Саидумир Раҳимов таҳсил мекард. Дар ҳамон вақт мо ҳарду дар вазни 65 килограмм баромад кардем ва дар гурӯҳи А Беҳрӯзҷон Хоҷазода ва дар гурӯҳи Б худи ман бародараш номнавис шуда, дар вазни мо 65 нафар, яъне паҳлавонон, қувваозмоӣ мекарданд. Хушбахтона ман бо бародарам Беҳрӯзҷон ба вохӯрии ниҳоӣ роҳ ёфтем ва дар он вақт ғолибиятро ман дар вохӯрии ниҳоӣ ба бародарам Хоҷазода Беҳрӯз додам. Сабабе ки ман ғолибиятро ба бародарам додам, ин аз рӯи эҳтироми бародарӣ буд ва агар гӯштин ҳам мегирифтам, бародарам маро мағлуб мекард. Аввалин маротиба дар таърихи варзиши тоҷик чорабинии бошукӯҳ фестивали бозиҳои миллии варзишӣ бахшида ба таҷлили 26-солагии истиқлоли давлатии Ҷумҳурии Тоҷикистон ва соли ҷавонон баргузор гардид. Зери кафкӯбии бардавом ғолибони даври якум ва дуюми фестивали бозиҳои миллии варзишӣ ба пойтахт ташриф оварданд, вориди майдони асосӣ шуданд. Сабқати финалӣ дар вазни то 80 кило бошад миёни Беҳрӯз Хоҷазода аз дастаи Душанбе 1 бо Акмал Муродов аз тими Хатлон 1 хело ҳам ҷолибу диданӣ ва бо кафкӯбӣ тамошобинон ҷамъбаст гардид. Дар ин сабқат Беҳрӯз Хоҷазода аз шаҳри Душанбе ба унвони чемпиони мусобиқа даст ёфт. Ман дар даври финалӣ бо рақиби худ ба гирифтани ду паҳлӯ муяссар шудам ва ба гирифтани ҷои аввалро мушарраф гаштам. Солҳои 2016-2017 барои Беҳрӯзи Хоҷазода хело ҳам бобарор ва хотирмон боқӣ мемонад, чунки ин ҷавони қавипайкари тоҷик дар мусобиқаҳои гӯштингирӣ бахшида ба таҷлили иди Наврӯзи байналмилалӣ, ҷашни 25-солаи истиқлолияти давлатии Ҷумҳурии Тоҷикистон ва ҷоми пойтахт иштирок намуда, 4 маротиба ба гирифтани ҷои якум ва шоҳҷоиза автомашинаи сабукрав шарафёб гардид. Моҳи июли соли 2017 Беҳрӯзи Хоҷазода барои иштирок дар чемпионати Осиё ба шаҳри Тошканди Ҷумҳурии Ӯзбекистон сафар намуд. Ӯ дар риштаи самбои ҳирфаӣ маҳорати фавқулода нишон дода, дар вазни 68 кило сазовори ҷои якум гардид ва медали тиллои ин мусобиқаро ба даст овард. Тирамоҳи соли 2017 пойтахти Ҷумҳурии Туркманистон шаҳри Ашхобод, дар ин шаҳр бозиҳои панҷуми осиёӣ дар иншоотҳои сарпӯшида ва ҳунарҳои размӣ баргузор шуд. Бори нахуст дар ин форуми бузурги варзишӣ чандин ҳазор варзишгар, ки намояндагони 63 мамлакат аз кишварҳои Осиё ва уқёнус буданд, барои ноил гардидан ба мақоми ифтихорӣ бо ҳам сабқат карданд. Беҳрӯзи Хоҷазода дар намуди самбои ҳирфавӣ маҳорати фавқулода нишон дода, дар вазни то 74 кило ба унвони олӣ чемпиони бозиҳо ва медали тилло даст ёфт. Мо дар даргоҳи Донишкадаи тарбияи ҷисмонии Тоҷикистон қарор дорем ва чӣ хеле ки мухлисони варзиш медонанд, соли 1975 дар ҳамин даргоҳ ҷаҳонпаҳлавон Саидмӯмин Раҳимов қаҳрамони ҷаҳон шуданд. Ваъди баъд он ки 42 сол гузашт, имрӯз боз дар ҳамин даргоҳи донишкада қарор дорем ва имрӯз хурсандии тамоми мухлисони варзиш, тамоми мардуми Тоҷикистон ҳадду канор надорад ва боз аз ҳамин донишкада боз қаҳрамони ҷаҳон ба воя расид ва ин Хоҷазода Беҳрӯз мебошад, ки дар вазни 74 кило баъди 42 сол ин унвони қаҳрамониро ба даст овард. Дар ҳамин шаҳри Сочи дар чемпионати ҷаҳон бо як санъати хуби гӯштингирӣ ӯ тавонист бар ҳамаи ҳарифонаш дастболо шавад. Дар шаҳри Сочи, Федератсияи Россия, чемпионати ҷаҳон оид ба гӯштини самбо баргузор гардид. Зимни суҳбат Беҳрӯз нақл кард, ки пас аз қуръапартоӣ ҳарифи якуми ман маълум шуд. Ӯ паҳлавони Руминия Фесиден Ҷорҷ буд. Фесиден Ҷорҷ дар гӯштини самбо барандаи медали биринҷии чемпионати Аврупо ва ҷоизадори бисёр мусобиқотҳои ҷаҳонӣ буда, яке аз довталабони асосии ҷойҳои ифтихории ин мусобиқа ба ҳисоб мерафт. Ман Ҷорҷро намешинохтам. Ин ҷониб аз услубу фанҳои гӯштингирии ӯ хабар надоштам. Пас аз чанд лаҳзаи зӯрозмоӣ дарк намудам, ки ӯ бештар бо тарафи чап кор мекунад. Аз ин рӯ кӯшиш кардам, ки барои истифодаи усулҳои ҳариф монеа эҷод кунам. Баъд аз 40 сония бо фанни сари китф ӯро бо маҳорати фавқулода ҳаво дода, соҳиби чор хол гардидам. Бо сипарӣ гардидани як дақиқаю чанд сония бори дигар бо усули аз пеши пой давр додам, боз ду имтиёзи дигар ба даст овардам. Сипас ҳарифро бори сеюм ҳаво додам, вале довар ба ин партофти ман як имтиёз баҳогузорӣ кард. Дар дақиқаи дуввуми вохӯрӣ ба варзишгари Руминия рефер як огоҳӣ эълон карда буд ва бори дуввум дар 57 сония пеш аз анҷоми сабқат боз огоҳии дуюмро эълон карда, ба ман як хол доданд, ки бо натиҷаи 0-7 бар ин варзишгар пирӯз шуда, ба даври дуввум роҳхат гирифтам. Дар сабқати даври дуюм бошад, бо намояндаи Гурҷистон Ливан Нахустришвили, ки чемпиони ҷаҳон, чемпиони Аврупо дар соли 2017 ва ғолиби бисёр мусобиқаҳои байналмилалӣ мебошад, вохӯрдам. Дар дақиқаҳои сеюми зӯрозмоӣ барои заиф гӯштин гирифтан ба паҳлавони Гурҷистон огоҳӣ эълон карданд. Баъди чанд сония ба ман низ огоҳӣ доданд. Бо гузаштани чанд дақиқа рефер бори дуввум ба ман огоҳӣ дод ва боис гардид, ки ҳарифи ман соҳиби як имтиёз гардад. Ман танҳо ба хотири ғалаба ба ин мусобиқа рафта будам. Аз ин рӯ саъю талош меварзидам, ки муваффақ гардам. Пас аз чанд лаҳза варзишгари Гурҷистонро аз пой бо даст бардошта ҳаво додам ва ба ин усул бояд ду имтиёз дода мешуд, вале рефер ба ин партофт баҳо надоданд. Сипас ба ҳарифам боз як огоҳӣ эълон карданд, ба ман як хол доданд, ки ҳисобҳо мусовӣ шуд, 1-1, вале аз ҳисоби огоҳӣ, ки охир ба ӯ дода шуд, пешсаф шудам. Дар сониҳои охир варзишгари Гурҷистон фикр мекард, ки ман дар қуввозмоӣ аз усули сари китф истифода мекунам, вале ӯ иштибоҳ кард. Ман фануни пушти пойро чунон тез иҷро кардам, ки тамоми мухлисон дар ҳайрат монданд. Соҳиби боз ду хол гардида, варзишгари Гурҷистон Ливан ба тахтапӯш хобонда, ба таслим шудан маҷбур намудам. Бояд бигӯям, ки Ливан нисбат ба ҳамаи ҳарифон хеле қавӣ буда, вале ман бо натиҷаи 3-1 бар ин ҳарифи арзанда пирӯз гардидам. Бори аввал ба паҳлавони гурҷӣ, ки яке аз паҳлавони номӣ ва як аз паҳлавоне буд, ки барои, масалан, на танҳо барои Хоҷазодаи Берӯз, барои тамоми анам ҳарифоне, ки ӯро интизор буданд, мушкил буд, чунки ӯ аз ҷиҳати қувва, аз ҷиҳати таҷриба ва аз ҷиҳати маҳорати баланди варзишӣ бартарӣ дошт. Вақте ки бо Хоҷазодаи Беҳрӯз ба майдон даъват карда шуданд ва дар ин лаҳза ӯ барало, яъне ки аз ҷиҳати чолокӣ ва аз ҷиҳати роҳи нафаскашӣ ва хеле бартарӣ дошт. Хоҷазодаи Беҳрӯзро дар назар дорам. Аз ҳамин ҳисоб ӯ ҳамин бо ин паҳлавони номии гурҷӣ ғолиб омад. Дар зӯрозмоии сеюм бошад бо Этос Лусчиноли рӯбарӯ шудам. Дар сонаи оғози зӯрозмоӣ аз як хатои Этос истифода бурда чунон партофти зебо анҷом додам, ки ба ин усул доварон 4 хол баҳогузорӣ намуда тамоми мухлисон аз ҷой бархостанд. Баъд аз 2 дақиқа тавассути ҳалуки Искандарӣ боз рақибро аз пой афтонда соҳиби як холи дигар гардидам. Ин натиҷа маро қаноатманд кард ва ман тавассути силсила ҳуҷумҳо 2 маротибаи дигар имтиёз ба даст овардам. Ҳамин тавр пеш аз муҳлат бо усули доштан дар партер, ки бо забони русӣ удержание мегӯянд, ҳарифи итолиёвиро бо натиҷаи 9-0 шикаст дода ба даври нимафиналӣ роҳ хат гирифтам. Дар даври ҳалкунанда барои ба қисми финалӣ баромадан бо намояндаи хорват Доминик Сампер хозмоӣ карда дар 30 сонияи оғози сабқат бо партофти сари китф сазовори як имтиёз шуда, баъди 30 сонияи дигар боз як партофти зебо аз сари китф анҷом додам, ки довари марказ ба ин фанун 2 хол баҳогузорӣ кард. Албатта дар баҳогузории довар ба иштибоҳ роҳ дода, зеро ҳангоми аз чунин усул истифода бурдан варзишгар ба гирифтани 4 хол муваффақ мегардад. Наворо тамошо кунед ва гуфтаи маро қазоват намоед. Дар оғози ин усул ҳариф фикр кард, ки ман ӯро ба тарафи чап ҳаво медиҳам, вале ман тамоман дигар усулро истифода карда ӯро ба тахтапӯш ҳаво додам ва довар ба ман боз як хол дод. 30 сония пеш аз анҷоми қувваозмоӣ тавассути аксуламал соҳиби боз 4 хол шуда ба даври ниҳоӣ роҳ ёфтам. Дар сабқати финалӣ бо чемпиони секаратаи ҷаҳон, барандаи медали тиллои якумин бозиҳои аврупоӣ дар шаҳри Бокуи Ҷумҳурии Озарбойҷон Сиапан Попов, ки шаҳрванди Ҷумҳурии Беларус мебошад, рӯбарӯ шудам. Баъд аз 1,5 дақиқа ман ӯро бо усули сари китф ҳаво дода соҳиби 2 имтиёз шудам. Дар дақиқаи сеюми сабқат боз як партофти дигар анҷом дода соҳиби 4 хол гардидам. Сипас аз 1 дақиқа Сиапан Попов низ тавонист соҳиби 2 холи ҷавобӣ гардад. Дар 19 сонияи охири қувваозмоӣ дар вазъияти хело хатарнок афтидам, яъне ҳарифам аз усули озор додани даст истифода бурд. Бояд бигӯям, ки Сиапан ҳангоми разм намудан бештар бо истифодаи ҳамин усул шаҳди пирӯзиро мечашид. Ин навбат бошад тираш хок хӯрд ва истифодаи чунин шеваи гӯштингирӣ самар надод. Муҳаббати ватан модар, эҳсоси хештаншиносиву худогоҳӣ, номуси ватандорӣ водор намуд, ки дардро таҳаммул намояму ҳаргиз таслим нашавам. Азми устувор барои ғолиб омадани ман дар мусобиқоти ҷаҳонӣ боис гардид, ки ба муносибати пирӯзиам танини суруди миллӣ барои варзишгар аз ин дида иқболи баланд нест. Вақте ки Хоҷазода бо паҳлавони беларусӣ ба сабқати ниҳоӣ баромад, бовар кунед, ки ин он эҳсосот, он чизе ки ба ман фаро гирифта буд, фақат ман худи ман ҳис карда метавонистам. Дар ин ҳолат ман бо ҳамроҳии шореҳони варзиш дар студияи варзиш бо ҳам ҳамин сабқатро шарҳ медодем. Вақте ки паҳлавони мо ба паҳлавони беларусӣ қувваозмоӣ мекард, Хоҷазода Беҳрӯз аз лаҳзаи аввал барои мо ҳар як сухан гуфтан, ҳар як нафас кашидан, бовар кунед, ки ҳисобӣ буд. Вақте ки шогирд партофти аввалинро кард, дар он ҷо он партофт, аз таҷрибаи кори худ медонем, ки чор хол бояд баҳогузорӣ мешуд, лекин доварон ду хол баҳогузорӣ карданд. Ду хол баҳогузориам карданд, мо яъне ки қаноат кард шудем, яъне ки хурсанд шудем, ки шогирд мо аллакай ду хол ба даст. Ва баъдан боз Хоҷазода Беҳрӯз боз дар ҳаракат буд, боз ба дигар тараф, ба тарафи чап боз партоф кард, боз ду холи дигар ба даст овард. Дар ин лаҳза аллакай мо хушҳол шудем, ки шогирди мо, худо хоҳад, метавонад, ки ғалабаро ба даст биёрад. Ва баъдан дар дақиқаҳои сеюм ҳарифи Беҳрӯз, паҳлавони беларус, тавонист як партофти духола ба даст биёрад. Баъди ин партофти духола довари болои гилем ҳарду паҳлавонро аз ҷой бархезон ва дар табло аллакай дақиқаи охирон мерафт. Дар дақиқаи охирон, албатта, ҳар як сония, ҳар як нафаси гирифтагӣ ҳисобӣ буд. Вақте ки дар замин, ҳолате ки дар замин тоб хӯрдан, албатта, паҳлавони беларусӣ дид, ки дигар ягон вақт кам мондааст, ягон амале иҷро кардан натавонистааст. Хоҷазода Беҳрӯз онро барои партофт ягон имконият намедиҳад. Хост дар усули бо ҳолати пасти гӯштин, ҳолати партерӣ, яъне усули дӯстдоштаи худ, ки ин усули ладдиҳӣ аст, ҳамин усулро истифода барад ва тавонист дар ҳамин 30 сонияи охир ҳамин усулро, яъне ки дасти Хоҷазода Беҳрӯзро ба усули ладдиҳӣ гирад. Кадом паҳлавоне ки бошад, вақте ки дар усули ладдиҳӣ даст ба пуррагӣ ғалтид ва дасти он кас ки рост шид, аллакай аз ин ҳолат баромадан беҳад душвор аст. Ира худи ҳар як варзишгар ва мураббӣ медонад, ки аз ин ҳолат чӣ хел баромадан, яъне ки душвор аст. Вақте ки дасти Хоҷазода Беҳрӯз ба пуррагӣ ки рост шид, бовар кунед, ки дигар ман ҳар як сонияра, яъне ҳисобида нафас мекашидам. Хоҷазода Беҳрӯз ба воситаи поҳаш як маротиба дасти ҳарифа, яъне ки канд, ки то охир қувваи худро истифода бурда натавонад, ва баъдан бо дофи дуюм ба воситаи поча тавонист, ки аз бари рӯи ҳамон ҳариф почаша гузошта, он касра барои ҳамин ба пуррагии қувваи худша истифода бурдан, яъне ки халалдор кард. Вақте ки довар садои уштаки худро баровард, шогирди мо яке бора овози шеронаи баланд садо доду ва гиря кард. Дар ин ҳолат худам гиря кардем. Ҳангоме ки қаҳрамон бо сари баланд баргашт, дар ибтидо хоки ватани азизашро ба чашм молид ва гӯё он лаҳза ҳама ранҷу азобҳояш аз сар ба дар гардид ва бори дигар вуҷудаш аз эҳсоси ифтихор аз ватандорию муҳаббати миллат лабриз гардид. 14 ноябр саҳнаи фурудгоҳи байналмилалии шаҳри Душанбе қабои идона дар бар карда буд. Садои карнаи сурнай ба фалак мепечид. Мухлисон дар интизори паҳлавон Беҳрӯзи Хоҷазода зери наво мерақсиданд. Воқеан тӯй буд, тӯи тоҷикона. Ҳарчанд ҳаво нисбатан сардтар буд, вале дидори ҷаҳонпаҳлавон Дили ҳазоронро гарм карда буд. Намояндагони ҳукумати шаҳри Душанбе, Кумитаи кор бо ҷавонон ва варзиши назди ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон, намояндагони васоити ахбори оммаи кишвар, волидайн, ёру дӯстон ва наздикон Беҳрӯзро бо гулдастаҳо фуруд омадани ҳавопаймои самти Москаву Душанберо интизор мекашиданд. Инак лаҳзаи ҳассоси деринтизор расид. Беҳрӯзи Хоҷазода бо ҷамъи паҳлавонон, ки дар вазнҳои гуногун дар чемпионати ҷаҳон қувваозмоӣ намуда буданд, берун омаданд. Ҳар як мухлис мехост ҷаҳонпаҳлавонро бо оғӯш бигирад, ба ғолибияташ, ки аслан ғолибияти тамоми мардуми тоҷик аст, табрик бигӯяд. Пирӯзии Хоҷазода ва варзишгарони мо дар чемпионати ҷаҳон ин натиҷаи дастгириҳои беназири Пешвои муаззами миллат ва сиёсати варзишпарваронаи ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон аст, ки имрӯз Ҷумҳурии Тоҷикистон дар миёни зиёда аз 90 давлати дунё дар чемпионати ҷаҳон аз рӯи натиҷаҳои даставӣ мақоми дуюмро ишғол кард ва аввалин маротиба дар даврони соҳибистиқлолӣ ва дуввумин маротиба дар таърихи варзиши тоҷик Хоҷазода Беҳрӯз имрӯз чемпиони ҷаҳон оид ба самбо гардид. Ва умедвор ҳастем, ки варзишгарони мо аз ин илҳоми тоза мегиранд ва баҳри дар оянда ба даст овардани қуллаҳои баланди мусобиқоти варзишӣ боз ҷаҳду талош хоҳанд кард. Арзу сипоси бепоёнро ба Пешвои миллат, асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон мерасонам, ки мо варзишгаронро беҷониба дастгирӣ менамоянд ва мо метавонем дар чунин мусобиқаҳои ҷаҳонӣ иштирок намоем ва шарафи Ҷумҳурии Тоҷикистонро дар арсаи байналмилалӣ баланд бардорем. Фарзанди ман тавонист дар муддати 42 сол, ки тамоми халқи тоҷик, тамоми паҳлавонони Ҷумҳурии Тоҷикистон ин рӯза интизор буданд, ва як маротибаи дигар устод Саидмумин Раҳимовро қаҳрамонии он каса такрор намуд ва тавонист, ки боз як бори дигар миллати бузург, миллати паҳлавонпарвари тоҷикро дар арсаи умумиҷаҳонӣ як маротибаи дигар номашро баланд бардорад. Беҳрӯз писари ман аз синни 10-11 солагӣ ба се намуди гӯштин, гӯштини самбо, дзюдо ва миллӣ машқ карда истодааст дар зери роҳбарии устод Обидов Сайнуриддин ва дигар устодоне, ки дар Ҷумҳурии Тоҷикистон ба тарбияи насли наврас ва тарбияи ҷавонон, тарбияи ҷавонмардон, тарбияи паҳлавонон машғуланд. Чемпионати ҷаҳон 20 сентябри соли 1975 дар пойтахти Ҷумҳурии Беларус, шаҳри Минск баргузор гардид. Худи Саидмумин дар ин хусус чунин таъкид намуда буд: «Дар вазни 100 кило 13 нафар ҳарифони якдигар будем. Пас аз қуръапартоӣ ҳарифи ман маълум шуд. Ӯ паҳлавони муғул Баямух буд. Ҳам дар гӯштини самбо ва ҳам дар гӯштини тарзи озод чемпиони ҷаҳон будааст. Ман ӯро танҳо ба воситаи навори видеоӣ, ки ба ман сармураббӣ нишон дода буд, мешинохтам. Баямухо бисёр қавӣ будааст. Ман ӯро бо як азоб ба тахтапӯш хобондам. Баъд паҳлавони булғор Иван Драгиро барои таслим кардан маҷбур кардам. Рӯзи дигар самбочии амрикоӣ Росел Унеро бо усули хоса мағлуб кардам. Дар вохӯрии финалӣ бар намояндаи Япония ғалабаи соф ба даст оварда, ба гирифтани унвони чемпионӣ сарфароз гардидам». Бале, бори нахуст дар таърихи варзиши тоҷик Саидмумин Раҳимов ба баландтарин қуллаи варзиш, унвони чемпиони ҷаҳон мушарраф гардида, Тоҷикистони азизро ба тамоми оламиён маърифӣ кардааст. Таи 42 сол буд, ки мардум чӣ дар маҷаллаҳо, чӣ дар мақолаҳо ёдрас мешуданд, ки он нишондоде, ки шодравон Саидмумин Раҳимов Дар чемпионати ҷаҳон нишон дода буд, касе ба ин ноил нашуд. Масъулини мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатӣ дар шаҳри Душанбе, намояндагони Кумитаи ҷавонон, варзиш ва сайёҳӣ назди Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон ва донишҷӯёни Донишкадаи тарбияи ҷисмонии мамлакат ба номи ҷаҳонпаҳлавон Саидмумин Раҳимов, чемпиони ҷаҳон оид ба гӯштини самбо Беҳрӯзи Хоҷазода ва барандаи медали нуқраи ин мусобиқот Акмалиддин Каримовро самимона истиқбол карданд. Дар расми истиқболи варзишгари ғолиби тоҷик, донишҷӯён ва устодони донишкада ва намояндагони дигар сохторҳои давлатӣ бо кафкӯбиҳои бардавом пазироӣ намуданд. Дар идомаи ин чорабинӣ бо мақсади арҷгузорӣ ба фаъолияти густурдаи устоди варзиш ва нахуст ҷаҳонпаҳлавони тоҷик Саидмумин Раҳимов ба пояи муҷассамаи ин варзишгари шинохта гулчанбар гузошта, бо дақиқаи хомӯшӣ аз ин поягузори гӯштини тоҷик ёд карданд. Гардун мӯътабар натвон шудам. Моҳи навро рафта рафта чарх оламгир кард. Номинатсияе ки беш аз 3000 нафар мураббӣ дар давоми сол барои дастоварду муваффақияташ талош варзиданд ва дар ниҳоят як нафар дар ин марҳила ҳам зафар ёфт ва аз директори муассисаи давлатии телевизиони варзиш Файзуллозода Хуршед Мирзо хоҳиш мекунем, ки барои муаррифии беҳтарин мураббӣ ба саҳна оянд. Мураббии беҳтарини сол Обидов Садриддин. Комиссияе ки таъсис дода шуда буд, баъд аз таҳлилу баҳогузорӣ беҳтарин варзишгари соли ҷавононро Хоҷазода Беҳрӯзро муайян карданд. Будем ҳар рӯзи машқи мо на камтар аз 2 соат давом мекунад. Дар вақти машқ албатта ба тамоми элементҳои иҷромешудагӣ Беҳрӯзҷон умуман шогирдон мо аҳамият медиҳем, ки ягон камбудию хатогиҳо ки дар вақти машқ ҳастанд, амро аз тарзи доштан сар карда то тарзи пойҳо чӣ хел ҷойгир мешавад, чӣ хел усулҳо истифода бурда мешавад, ҳамонро ислоҳ кунем. Мақсад ҳар як приёма аллакай вақте ки варзишгар тамом 1 сол, 2 сол, 3 сол вақте ки машқ мекунад, аллакай тарз усули партофти сари китиф ё ки усули партофти ҳалуки байни по аллакай ба як тарзи муайян омӯхтагӣ аст. Лекин албатта мураббӣ ҳар як ҳаракат, ҳар як дошти онро, тарзи дошти қабидани онро, камбудиҳо доштара ислоҳ мекунад. Шогирдо баъди ҳар як мусобиқае ки ё сатҳи мактабӣ бошад, ё сатҳи районӣ, ё сатҳи шаҳрӣ, сатҳи ҷумҳуриявӣ бошад, баъди баргаштан ба толор омадан, албатта он касоне ки ғолиб мебароянд, ҳамаи онҳоро аз қатор берун карда, ба онҳо як ба ифтихоршон як кабкӯбӣ мекунем, як раҳматнома эълон мекунем. Ва баъдан рӯзи дигар вақте дар толор рафтем, ҳамин ҳолата мо дар байни шогирдо чӣ кардем? Хоҷазода Беҳрӯз ва ҳамин кишвар паҳлавона ҳар ду аз қатор берун овардем, ба хотиршон як кафкӯбӣ кардем. Аввалан хеле раҳматномаву миннатдорӣ эълон кардем барои сазовор шудани ҳамин ғолиби ҳамин мусобиқа. Ва баъдан дар давоми дарс аллакай бой медиҳад, ана ҳамун ҳолати бой додани, мағлуб шудани ҳамуро ба кадом усул ҳамуро мо таҳлил мекунем. Ҳозир ҳамин усуле ки дар мусобиқаи ниҳоӣ дар чемпионати ҷаҳон бо ҳамон ҳарифи беларусӣ вохӯрдӣ, ҳамон усули иҷроиши ҳамон приёми ҳамон каса иҷро кунӣ як маротиба. Ду даста канда миёнбанд дошта, баъд аюнҷа мерава, яқад роста поҳа мерава. Хоб, ана ҳамон ҳарифе ки 4 маротиба чемпиони ҷаҳон дошт, яъне усули дӯст дошта ҳама беҳтаринаш ҳамин буд. Лекин Беҳрӯзҷон тавонист ки дар ҳолате ки ҳозир ки Абдуллоҷон ба ҳамин ҳолат иҷро кард, Беҳрӯзҷон тавонист ки ҳам ҳолата дасти ҳамо бигем ки асосии онро анами хел дошта, канд анами хел ба поён нигоҳ дошт. Дар ҳамин ҳолат дигар ҳарифи ӯ ягон хел амал ба Беҳрӯзҷон карда натавонист. Лекин дар охир ҳам як маротиба хатои шид, хатогӣ аз тарафи шогирд мошид ки ҳамон усула яъне ҳарифаш гирифт ва ба 2 партоф, ба 2 хол яъне ки сазовор шид. Яъне ҳисоби бозӣ 4-2 шид. Лекин ана ҳамин усулҳоро мо бисёр вақт бояд ки дар тамоми ҳолат бояд ки муҳофизати худмонда тайёр бошем. Донем ки ҳариф ба кадом усул тайёра ки шуморо партоф кунад, бояд ки яъне ки аксуламали ӯ барои шумо бояд тайёр бошад.